سلام علیکم подписчикони азиз, манам бо шумо ҷомиҷон ТВ 01. Значит, тавре ки мебинед имрӯз хеле барф задага ва ҳаво ҳам сарда хунука. Инам хе майда тоза када раҳа када меоем бо майда ози барф омадааст. аз даргоҳи илоҳӣ барои ҳамаи шумо пеш аз ҳама саломатӣ хоҳонам ва барои шумо ва дар корҳои шумо барору кушоиш аллоҳи меҳрубон насиб бигардонад. касоне ки дар канали мо нав меҳмонанд, илтимос дар омада обонашавиро фаромӯш намекунем ва хотири ҳамин меҳнатакои мо ҳамин видеоро як так тамошо мекунем. якта лайк, як комментарий хуб ба хотири ғариб бачаку мемонем. Доброе утро, дорогие мои подписчики. Вот сегодня у нас хороший мороз и снегопад. Дорожки мы вот здесь чистили. Дорожки надо убрать, почистить. Не забудем подписаться на мой канал Ҷомиҷон ТВ 01. Я очень благодарна, кто меня поддерживает. И большое спасибо. Крепкого здоровья для вас хочу. И дай Бог успеха в ваших делах. Спасибо. Не забудем поддержку, дорогие мои друзья. анамитари барф бачакои ширин то нав поёна рафтан дар кори барфоро гирифта. боқӣ сарбаланд бошед. илтимос дар ҳамин канал дар омада обуна шавед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии канали ҷомиҷон ТВ 01 мебошад. ҳазор раҳмат барои он касоне ки обуна шуданд ва моро дастгирӣ мекунанд ва иншалло ки мо ҳам дастгирии онҳоро фаромӯш нахоҳем кард.